баробари давра ба давра ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобидаву лалмӣ ва кофтаву мавриди истифода қарор додани чоҳҳои амудии солиравон дар ноҳияи Деваштич, ки иқлимаш ба парвариши картошка басо мувофиқ аст, дар майдони зиёда аз 9000 гектар кишти картошка гузаронда мешавад, ки нисбати соли 2024 800 гектар зиёд мебошад. деҳқонони асилу обутобёфтаи ин ноҳия ҷаҳду талоши хешро ба он равона намуданд, ки ҳосилнокии ҳар гектар майдони киштро ба ҳисоби миёна то ба 400 центнери расонанд. ҷиҳати амалисозии ин нақша, хоҷигидорон мазраъҳои хоҷигиҳои деҳқонӣ, кооперативҳои истеҳсолӣ тиҷоратӣ ва заминҳои президентӣ ҳамзамон қитъаҳои назди ҳавлигии кишти картошка гузарондашударо сокинон мунтазам коркард ва саривақт обёрӣ менамоянд. ин мавсим низ саҳмдорону кишоварзони ноҳия тибқи дастуру ҳидоятҳои дурбинонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мазраъҳо тухмиҳои аълосифати маҳаллии Нуринисо, Шукрона, Овчии Ғончӣ, Каримӣ, Дупӯстии сурх шинонданд, ки ба таъкиди олимон ҳосилнокии баланд доранд. аз ҷумла кишоварзони ҳамаи шаклҳои хоҷигидории деҳӣ дурдасту наздикӯии оби борики ҷамоати деҳоти Далёни болои ноҳияи Деваштич ҷиҳати таъмини бозори истеъмолии ҷумҳурию вилояти Суғд бо картошкаи хушсифат аз тамоми имкониятҳои мавҷуда истифода мебаранд. бино ба гуфти олимони соҳаи кишоварзии ноҳияи Деваштич ба картошкапарварӣ мутобиқ буда деҳқонон метавонанд дар як мавсим то 2-3 ҳосил ба даст оранд. хоҷигоҳи деҳқонии деҳаи оби борики ҷамоати деҳоти Далёни боло, ки дорои беш аз 250 гектар заминҳои обӣ ҳастанд, имсол дар майдони 210 гектар кишти картошка гузаронданд, ки нисбати соли гузашта 30 гектар зиёд мебошад. хоҷагии деҳқонии оби борик, ки имсол дар асоси нақшаи пешбинишудаи ноҳия 180 гектар бояд киш кунем. 30 гектар зиёдатан 210 гектар расондим. нигоҳ накарда ба номусоидии обу ҳавою ҳамчини оби полезӣ мо ҳаминро 210 гектар барасондим. ёдовар мешавам, ки соли 2000 5 гектар картошка коридашӣ мешуд. ҳозир бошад ин 5 гектар ба 210 гектар расонидим. картошка, ки ба истилоҳи мардум нони дуюм маҳсуб меёбад, таваҷҷӯҳ ба кишту васеъгардонидани майдонҳои он боз ҳам бештар гардидааст ва ҳамасола деҳқонону кишоварзон ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. мақсаду мароми сокинони меҳнатдӯсти деҳии обиборики ҷамоати деҳоти Далёни боло расидан ба ҳадафи гузошташудаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини бехатарии амнияти озуқаворӣ ба шумор меравад. аз ин хотир тамоми саҳмдорону хоҷигидорон, кооперативҳои истеҳсолӣ тиҷоратӣ ва роҳбарони заминҳои президентиву қитъаҳои назди ҳавлигиро месазад, ки ҷиҳати амалӣ сохтан ва таъмини сабати истеъмоли ҳар як порчаи замини дар ихтиёрдоштаи хешро пурсамар истифода бурда, ҳамасола то 2-3 ҳосил ба даст оварданро дурнамои фаъолият қарор диҳанд.